Кенгуру овардан Австралия чордона. Чужими пока. Сейчас люцерну тоже привозим немножко. Но я думаю, что чувствуют себя хорошо, только просто еще видно, что боятся, что на новом месте, то просто еще не знают, что и как, то просто боятся. Думаю, что акклиматизируются, але можно, что нет. Бывают такие случаи. Эти конкретные звери не все от нас, от нас только ten самый молодой самец. Потом один самец из Словакии, z зоопарку Кошице. И две самки с такого маленького зоопарка, даже я сейчас не помню назву, из Германии. Они сколько лет у них? 1 год, потом 2 раза 3 или 4 года, и потом о 2 года самец, самец еще 2 года старше. Ну, прежде всего, я не знаю, не умею так по-русски сказать, как бы их сказал точно, чем кормиться, но не мясо. Все остальное, но не мясо. Ну и очень люблю хорошую траву, очень так, хорошее сено, хорошая трава, фрукты, овощи, такие вещи. И просто какие-нибудь гранулаты специальные для них или для копытных. А у вас это в зоопарке таких много там у вас? У нас кенгуру только два вида. Эти маленькие, это я сейчас не помню, не знаю, как по-русски сказать. И потом этот вид. Он уж там держится, я не знаю, 15-20 лет, все время идет. Акун даврой пештар, масалан, гӯем ки асри гузашта дар ин чизо дар ин ҷада буданд, яки шумораи кам вай бо намудаш дигар буд. Ин намуд кенгуруи бенетта мегӯянд, ин ҳамун намуди австралиягиш мебошад. Агар аслан гирем ку, мо аслан дар ҳамин ҷа хатогӣ дорем, чунки ино ҳозир бояд ки дар стадияи карантин мегӯянд, ки дар ҷои алоҳида бояд бошад, ки бояд ва ё хоҳем нахоҳем дар раҳ омадагӣ ба калимаи агар чӣ гӯем стресс шидагӣ, яъне ки вазъият чун хуб ҳис намекунад. Аввалан ки масалан раҳ ғуриши масалан самолёту ғуриши масалан мошину ин чизо, дуюм ки муҳити барои ваё дигар, тамоман дигар. Аслан аз рӯи хусусиятҳои ҳамин биологию физиологишон кенгуру беҳад ҳайвони эҳсоснок, тарсончак айда. Барои ҳоли ино чуна як ноҳинҷор ҳис мекунанд. Да, да, да. Ин кенгуру калон шавад, агар инҷо халта пайдо мешавад, баъд фарзандакиша дар даруни халта андохта мегардад, бо ду по ҷаҳиш мекунад. Салом алейкум, мебахшед. Салом, салом. Мо мушоҳида кардем, ки шумо бисёр ба шавқ нигоҳ мекунед ба ин кенгуру, ва агар шумо иттилоъ дошта бошед, ин кенгуру ҳамин чанд соати пеш ба ин ҷо омадаанд. Шумо шояд пештарам ба ин ҷо меомадед. Хуб, шумо чӣ гуна мепазиред, ки масалан фарзанд набераҳои шумо ҳамин кенгуруро дӯст медорад аслан? Бале, бале, рости гап, то шумо ҳам дар даромадгоҳ ба мо гуфтанд, ки воқеан имрӯз дар боғи ҳайвоноти шаҳри Душанбе як ҳодисаи нодир ба вуқӯъ пайваста аст. Яъне дар ин ҷо дар болои ҳайвонҳое, ки то ин вақт маҳфуз буданд, боз ду ҷуфт кенгуруҳо, як ҳайвонҳои беҳад нодир ва зеборо ин ҷо ворид карданд ва мо ҳамроҳи наберагони мо машғули тамошои он ҳастем. Рости гап, пештара мо қариб вақтҳои холӣ ҳар моҳ ба зоопарк меоем ва имрӯз хуб аст, ки хушбахтона мо шоҳиди воридоти меҳмонҳои нави боғи ҳайвонот шудем, яъне кенгуруҳои зебо. Ҳамин ҳайвона кадом хислатҳош барои шумо писанд аст, агар омӯхтагӣ бошед? Дар назари аввал метобад, ки ино хеле нотавон гӯё ҳастанд. Ҷаҳиши онҳо як нишон медиҳад, ки гӯё ки онҳо нотавон бошанд, аммо мо гумон мекунем бо наберагон, ки ин тавр нест. Ино тарзи ҳаёти ино ҳамин хел аст, ки бо ду по ҷаҳиш менамоянд. Амуда абзи роҳи ки ятавқи падарка ки мо ба онҳо ба тариқи иваз бадал кардан сар хирси ҷавони сина сафед бояд ки ба во ирсол кунем. Хирсҳои бадал мекардаги мо дар синни 4-солагӣ мебошанд. Ҳардушон, ама ҳардушон. Ҳардушон. Мо пешниҳод кардем, намояндаи ваё омадааст, зоолог аз шаҳри Чехия, бо ба тарзи худаш дид мебинаду омад. Як камтар корҳои чизи дигар мондааст, ҳамонро мутобиқ мекунем, тамом. Аслан ин ҳамин хирсҳо аз куҷо оварда шудааст? Ин хирсҳо дохили аслан ин хирсҳо аз ҳамин хирсҳои маҳаллӣ ҳисоб мешаванд, яъне ки осиёи миёнагӣ. Маҳаллӣ аз ҳамин Ҷумҳурии Тоҷикистон аслан ино.